мирзо пиронов ду рӯз боз мехоҳад аз душанбе ба панҷакент равад. фаромадани тарма ва масдуд шудани роҳ монеи сафари ин ронанда шудааст. омадем бегона истодем пеши гаиба. намондан иҷозат набудааст. тарма фаромадагӣ гуфтанд. мана пагои тоза кардан ҳама раҳа иҷозат додан мана омада истодем нағз. як шабона рӯзи ахир бо сабаби бориши зиёди барф ва фаромадани тарма ҳаракати нақлиёт дар роҳи душанбе чаноқ масдуд шуда буд. умуман дар ду рӯзи охир беҳад боришот зиёд шид. техникаҳо коргарон кор карданд. дар сари вақт роҳа кушодем. тармафарои ай 48 то 73 аз 25 то 30 та тарма омада буд. тармаҳоро бартараф кардем, роҳа кушодем. ҳозир айни ҳол ягон монеа барои рафтуомади нақлиёт нест. ҳоло мо дар километри 62-юми роҳи душанбе чаноқ қарор дорем. субҳи имрӯз 22-юми январ ба мошинҳои боркашу калон иҷозаи ҳаракат дар ин роҳ дода шудааст. масъулини нигоҳубинии роҳ мегӯянд дар ду шабона рӯзи ахир дар ин роҳ ҳудуди 30 тарма фаромадааст. бино ба мушоҳидаи мо дар роҳи душанбе чаноқ баландии барф аз 30 то 70 сантиметр буд. ҷойҳое ки тарма фаромадаанд аз 2 то 3 метр баланд буданд. ҳарчанд ба гуфтаи масъулини нигоҳубини роҳ ин масир ба пуррагӣ тоза аст, ба назар мерасад ҳаракати нақлиёт дар ин роҳ кам аст ва мардум эҳтиёт мекунанд. ман ҳамин дина бегоҳ омадам, худо шукр раҳсоз аз дина соатҳои 3 раҳ сар додан гузашта омадам, раҳ бисёр соз. шумо мусофироқатӣ меравед? ҳа, мусофироқатӣ. дар километри 70-думи ин роҳ нисфи рӯзи 22-юми январ 15 дараҷа сард буд. ба гуфтаи мутахассисони роҳ бо тағйири ёфтани боду ҳаво хатари фаромадани тарма дар ин роҳ ҷой хоҳад дошт. боришоти борон мешавад, ҳамин тармаҳо беҳад зиёд мебиёнд. имсол нисбат ба солҳои гузашта боришот дида истодем зиёд аст. ба сабаби эҳтимоли фаромадани тарма дар баъзе аз қиттаҳои роҳ ва ҷилавгирӣ аз фалокату садамаҳо ҳаракатро дар километрҳои 48 ва 73 боз дошта буданд. дар ду шабона рӯзи гузашта дар ин роҳ 30 тарма фаромадааст. роҳи душанбе чаноқ аз шоҳроҳҳоест ки вилояти суғдро ба душанбе мепайвандад. дар натиҷаи фаромадани тарма дар ин роҳ дар солҳои гузашта даҳҳо нафар ҳалок шуданд. Зарангези Наврӯзшоҳ, Шодмони Ятим, Душанбе, Варзоб.